набарди байни варзишгари тоҷик Сиёвуш Ятимов ва рақибаш аз Чеченистон Инал Хасбулатов дар Москва ба занозании байни тоҷикҳои чечено печид. Набарди ниҳоии мусобиқаи FFC 5 вазни 50 кг дар нави варзиши ҷангҳои бидуни қоида байни Сиёвуш Ятимов ва Инал Хасбулатов рӯзи 12 декабр доир шудааст. Дар ин набард бо бартарии бидуни шак Сиёвуш Ятимов ғолиб омад. Инал Хасбулатов шикасти худро хеле бодар қабул карда ва вақте ки мухлисон ва аъзои тими рақиби тоҷикаш бо шодиву валвала пирӯзии ӯро истиқбол мекарданд, Хасбулатов болои сеткаи байни ринг ва толор баромада ба тарафи онҳо бо дасташ ишораҳои беадабона кард. Издиҳом ӯро зери уштакборон қарор дод ва варзишгари чечен боз ҳам бештар ба эҳсос дода шуда ва аз гиребони мухлисон ва аъзои тими Сиёвуш Ятимов гирифт. масъулони мусобиқа ҳатто маҷбур шуданд ки барои ҷудо кардани тарафҳои даргир сарбозони омонро ба толор даъват кунанд. онҳо ҳамчунин ҳушдор доданд ки касе занозанӣ кунад боздошт гардида ба шӯъбаи полис бурда хоҳад шуд. ташкилкунандагони мусобиқоти FFC 5 баъди ин моҷаро аз Сиёвуш Ятимов хостанд ки бидуни анҷоми маросими супоридани ҷоиза майдонро тарк кунад, вале баъди чанд дақиқа вақти шӯру шар дар толор каме фурӯ нишаст, маросими тақдими ҷоиза белохира доир шуд. Сиёвуш Ятимов гуфт пирӯзиашро ба падару модараш мебахшад.